Солу замоне шуда, биродаро, ки дига сарҳисоби зиндагӣ галлагов шудагиай. Дига зиндагиро маънеш ягон кас ки соз намерава. Мардак занша таъна мекунад, нав зан занча таъна мекунад, ки тара гурудот майда майдай, тара мисол занакит мера не устраивает. Занак мардак ҳам хеле таъна мекунад, ки тара чулуд и хакай ма не устраивает. Хулоса, шаву рӯз мешава хеле ҷангу ҷанҷол, разбор разбор. Мардак саҳар мехеза, занак мега: «Хе, дара даф шав, больница мере». Меам, занак пеши варичи занакӣ, мардак пеш варичи мардакӣ медура, медура, бурук айтанаш мерора, дангал мекуна, мега: «Рафиқ доктор, и чиай, и чи рӯзи чиай, и қак ма шармандаем хати». Гуфта: «Биродар, ҳеҷ гапе нест, вали сарҳисобша мерем». Як пачка дору мезиша, мега: «Ири якта якта мехӯрам, ҳамун размера нигоҳ мега, чанд ки маъқуле, ҳамун дига намехӯрӣ, фаҳмидӣ?» Ҳо, занак ҳам уҷа метиҳанд, меган: «Инамира ят ят мехӯрӣ». На мардак медона, на занак медона. Мебиён хона, хай, ҳар кай қафои кори худаш. Мардак ҳам пачкара мекана, ҳамаша мехӯра, занак ҳам ҳамаша мехӯра. Як ки занак нигоҳ мекуна, гурудош ҳамаха калон шудисай, калон шудисай. Мехеза, эзору мерору, медава болои сари мардак. Нигоҳ мекуна, мардак ти адёлду чӣ кор кардисай. Мега: «Мардаке, хезе, нигоҳ кун, нигоҳ кун, як умр нолидӣ, ки и қакай, тамошо кун, иро тамошо кун». Мардак инами қатиғору воре, мардак адёлу айтори сар мекашостак. Мега: «Занак, хавку, хавку, хавку». Чулуш дар даст шарамха тов дӯстай. 12, 13, 14.